наргиз ҷабборова ҳоло дар ҳавлии падариаш дар деҳаи наздимарзии хистиварз қарор дорад. вале 7 моҳ пеш ин зани 40-сола ҳамроҳи 3 фарзанду шавҳараш дар деҳаи борбордуки ноҳияи лайлаки қирғизистон зиндагӣ мекард. онҳо шаҳрвандии тоҷикистонро доранд, аммо дар деҳаи борбордуки қирғизистон ҳавлӣ харидаву зиндагонӣ мекарданд. ин роҳест ки аз як тараф тоҷикистон ва аз тарафи дигар қирғизистон ҷойгир шудааст. дар рӯзҳои муноқишаи марзии моҳи апрели ҳамин сол пулиси қирғиз аввал худи ин зан ва пас аз чанд вақт шавҳарашро боздошт намуд. ҳоло наргиз аз амнияти худу фарзандонаш хеле нигарон аст. рафта наметонам. маҷбура инҷо ишта зиндагӣ кардосям ки хай шавҳарам яктарафа шавад, худо хай нағз мешуда ки кута ҳами хай умед кашта штиям де. наргиз мегӯяд тӯли ин 7 моҳ ҳаёташ ба куллӣ иваз шуд ва пайваста азобу машаққат кашид. додгоҳи вилояти бодканди қирғизистон абдурозиқ абдуқаҳҳоров шавҳари наргизро аввал ҳукми абад дод ва дар пайи шикояти мақомоти тоҷикистон ба 20 соли зиндон маҳкум кард. мақомоти қирғизистон ӯро бо ҷурми ҷиноят бар зидди сулҳ ва ғоратгарӣ гунаҳкор донист. аммо пайвандонаш аз ҳукм розӣ нестанд. наргиз барои озодии худу шавҳараш тамоми талошро кард ва тақрибан 50 000 сомонӣ қарздор шуд. ман 3 бача дорам. خوش میکنم همین یک بار کلانو همین نتیجه من دیده برونو همین شوهری من با آزادی می اکن ادمی می یکان کار کده من دستگیری کنو یردم تیان هرم من طرفت یکم. наргиз ҷабборова то замони рухдоди ин ҳодиса дар хонааш ба дузандагӣ машғул буд, вале ӯ мегӯяд пас аз боздошту азият кашиданаш саломатиашро низ аз даст дод. ду фарзанди хурдиаш дар мактаб таҳсил мекунанд ва фарзанди калониаш ба тариқи шартномавӣ муҳассили донишгоҳи хуҷанд аст. дар сурати озод нашудани шавҳараш ҷабборова мегӯяд дучори мушкили ҷиддии иқтисодӣ мешавад ва ба ночор ба русия барои муҳоҷирати меҳнатӣ меравад. абдурозиқ абдуқаҳҳоров 41 сол дошта ба гуфтаи ҳамсараш 12 сол дар мактаби ношунавоёни ноҳияи бобуҷон ғафурови вилояти Суғд муаллим буд. вай солҳои охир дар роҳи хистиварз гулистон ронандагӣ мекард. боздошт ва ба ҳабси солҳои тӯлонӣ маҳкум шудани ин шаҳрванди тоҷикистон танқидҳои зиёдро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба миён овард. бисёриҳо аз ҳукумат талаб карданд ки барои озодии ин шаҳрванди тоҷикистон талош кунад. қазияи абдурозиқ абдуқаҳҳоров ба муноқишаи охири моҳи апрел дар марзи тоҷикистону қирғизистон бармегардад. дар он муноқиша аз ду тараф 55 кас кушта, даҳҳо нафар захмӣ ва даҳҳо манзил сӯхтаву вайрон шуданд. нерӯҳои ду кишвар якдигарро ба оғози ҷанг гунаҳгор мекунанд. додистониҳои кулли ду кишвар дар пайванд ба ҳодиса парванда кушода таҳқиқро оғоз карда буданд, аммо то ҳанӯз натиҷаи онро эълон накардаанд. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, ноҳияи бобоҷон ғафуров.